сарбозон ҳангоми хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар баробари оне ки ҷисман обу тоб меёбанд ва аз мактаби бузурги мардонагиву ҷасорат мегузаранд, ҳамзамон касбу кори гуногунро низ меомӯзанд. таҷриба нишон медиҳад ки имрӯз сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ба омӯзиши касбу ҳунарҳо машғул мешаванд ва ин омӯзиш онҳоро дар ҷомеа сарбаланду садрнишин мегардонад. аз ин хотир хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро ба маънои васеаш метавон мактаби ҳаёт ном бурд. гузориши ҳамкорамон рухшод маҳмадализодаро дар ҳамин қисмати барнома пешниҳодатон мекунем ва баъдан барномаи Субҳи Тоҷикистон идома меёбад. моро ҳамроҳ бошед. дар яке аз суханрониҳояшон сарвари давлат қайд намуда буданд ки мо бояд ба он мусоидат намоем ки ҳар як сарбоз дар давраи хизмати ҳарбӣ илова ба гузаштани курсҳои махсуси тахассусӣ инчунин касбу ҳунарҳои гуногун аз ҷумла ронандагию дуретгарӣ, кафшергарию сохтумончӣ, устои барқ ва таъмири автомашинаҳо ва забонҳои хориҷиро низ омӯзад, то ин ки баъди хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳ роҳи фардои зиндагии худро пайдо карда тавонад. ин дастгириҳо бешак ба хотири он аст ки ҷавонони мо баъд аз адои хизмати ҳарбӣ тавонанд соҳиби зиндагии арзанда бошанд ва талошҳои онҳо ҳамеша дар мадди назари давлату ҳукумат қарор дорад. хизмат ба ватан модар қарзи фарзандӣ ва виҷдонии ҳар як ҷавонмардӣ бо нангу номус буда, мактаби тарбияи ирода, ҷасорат, шуҷоат ва ватандорӣ ба ҳисоб меравад. афсарону сарбозон дар давраи хизмати ҳарбӣ ба омӯзишу касбу ҳунарҳои гуногун аз қабили дуретгарӣ, сабадбофӣ, кафшергарию кулолгарӣ, инчунин устои барқ, чӯбтарошӣ ва ба ин монанд фаро гирифта шуда, баъд аз адои хизмат бо ҳунари омӯхтаи худ метавонанд зиндагиашонро пеш баранд. илова бар ин сарбозон забонҳои хориҷӣ ва касби ронандагиро аз худ мекунанд. бешак ин дастгириҳои сарвари давлат ба хотири он аст ки ҷавонон тавонанд баъд аз хизмати ҳарбӣ соҳиби кор ва зиндагии арзанда гарданд. воқеан ҷавонони тоҷик меҳнатдӯсту ҳунарофаранд ва барои муаррифии фарҳангу тамаддуни худ пайваста талош мекунанд. бо ҳам аз маҳсули дастонии ин сарбозон огаҳ мешавем. яке аз ҳунарҳое ки имрӯз дар тамоми ҷумҳурӣ муаррифгари симои мардуми тоҷик мебошад, ин кафшергари барқӣ мебошад. чӣ тавре ки шумо дидед, новобаста аз он ки мо дар қисми ҳарбӣ қарор дорем, новобаста аз он ки мо сарбоз ҳастем, болои он ки мо ба ватан хизмат карда истодем, муҳофизати ватанро карда истодем, мо боз ба ҳунарҳои гуногун машғул мешавем. кӯшиш ба харҷ медиҳем ки баъд аз анҷоми хизмати ҳарбӣ ин ҳунарҳои худро боз ҳам равнаку ривоҷ диҳем ва дар рушди фарҳангу тамаддуни миллати худ саҳмгузор бошем. дар оянда мехоҳам ки бо ана ҳамин ҳунарам зиндагиамро пеш барам. ҳамаи ин ороишотро маҳз сарбозону афсарон бо дасти худ сохтанд ки воқеан ба муҳити атроф зебогии бештар зам намуданд. дар баробаре ки имрӯз мо дарси мардонагӣ мегирем, дар хизмати ҳарбӣ масалан обутоб меёвем, боз дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми худро мегузорем. барои ман фахр аст ки дар ҳамин шароити мақсад тинҷи ором мақсад хизмат мекунам. ният дорам ки дар оянда боз ҳамин ҳунарҳои худро идома диҳам ва имрӯз барои мо ҳамаи шароитҳо муҳайё аст ва танҳо мебояд ки мо хизмати содиқона ба ватану ба модари миллати хеш кунем. афсарону сарбозони далери қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба савганди ҳарбӣ ҳамеша содиқ монда, рисолати фарзандии худро дар назди миллат ба ҷо меоранд. онҳо тамоми донишу таҷриба, малакаву маҳорати худро ба хотири ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатии Тоҷикистони азиз сафарбар месозанд. асоси муваффақиятро дар қувваҳои мусаллаҳ тарбияи ҳарбиву ватандӯстӣ ташкил медиҳад. тоҷикон ҳамчун яке аз миллатҳои қадимтарини дунё, тарихан мардуми сулхоҳу таҳаммулгар, фарҳангиву тамаддунсоз ва ватандӯсту ватанпарвар мебошанд. афсарону сарбозон бояд дар чунин рӯҳияе тарбия карда шаванд ки барояшон таърих, забону фарҳанг, расму оинҳои миллӣ ва ҳар як пораи хоки Тоҷикистон азизу муқаддас бошанд ва ҳифз кардани онҳоро барои худ қарзи фарзандӣ ва шарафи бузург донанд. سربازی وطن ماییم، فرزندی وطن ماییم، سربازی وطن ماییم، فرزندی وطن ماییم، آهنگی
وفادارم دلبندی وطن مایم دلبندی وطن مایم در مرزی وطن بیدار در حفظی وطن هوشیار در مرزی وطن بیدار در حفظی وطن هوشیار با ریشته‌ی جانی خویش پیوندی وطن مایم پیوندی وطن مایم در مرزی وطن بیدار در حفظی وطن هوشیار در مرزی وطن بیدار در حفظی وطن هوشیار با ریشته‌ی جانی خویش پیوندی وطن مایم پیوندی وطن مایم سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم آهنگی وفادارم دلبندی وطن مایم دلبندی وطن مایم एक ईश्वरी ओलिशोन मेहरी तू बुआदा जोन एक ईश्वरी ओलिशोन मेहरी तू बुआदा जोन शानु शरफी बोई तू मोदारी अक्तोई तू मोदारी अक्तोई एक ईश्वरी ओलिशोन मेहरी तू बुआदा जोन एक ईश्वरी ओलिशोन मेहरी तू बुआदा जोन शानु शरफी बोई तू मोदारी تو مادری اکتایی سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم آهنگی وفادارم دلبندی وطن مایم دلبندی وطن مایم سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم سربازی وطن مایم فرزندی وطن مایم آهنگی وفادارم دلبندی وطن مایم دلبندی وطن مایم سربازی وطن مایم тамошобинони задман барномаи субҳи тоҷикистонро ки ба ифтихори рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таҳия шуда истодааст идома медиҳем ва дар ҳамин қисмати барнома суҳбате меорӯем бо сардори маркази иттилоотӣ ва фароғатии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон подполковник ориф нозимиён чун ҷаҳони муосир як ҷаҳони зудтағйирёбанда ва пуртазод аст ки аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ доштани эҳсоси баланди ватандӯстию меҳанпарастиро тақозо мекунад. дар ин маврид мехостем андешаи шуморо бифаҳмем. воқеан ҳам дар партави сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳ миллӣ пешвои миллат сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиши эмомалираҳмон ки пайваста дар зимни мулоқотҳо бо низомиёни кишвар ва ҳамзамон зимни ирояи паёми ҳамасола таъкид ба таъкид менамоянд ки ҳар як низомии кишвар вобаста ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир бояд ҳамеша дар ҳолати хуби омодабошии ҷангӣ қарор дошта бошанд ва воқеан ҳам таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ тақозо менамояд ки барои баланд бардоштани малакаи касбӣ донишҳои ҳарбӣ ва ҳамзамон ҷиҳати баланд бардоштани омодагии ҷангӣ қувваҳои мусаллаҳ аз худ саҳми босазо гузошта бошанд. вобаста ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир ҳар як хизматчии ҳарбӣ навъҳои қушуни артиши миллии кишвар барои бозомӯзӣ ва омӯзиш дар донишкадаҳои олии ҳарбӣ дар дохили кишвар ва ҳам дар хориҷи кишвар баҳри бозомӯзӣ интиқол меёбанд. воқеан ҳам дар тӯли 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар партави сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ба дастовардҳои хеле зиёди таърихӣ шарафёб гардидааст. имрӯз яке аз рисолатҳои муҳими ҳар фарди худогоҳу худшинос ин пеш аз ҳама ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ мебошад ва ҷавонони ба ору номуси тоҷикро зарур аст ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил шаванд ва баҳри ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ хизмати содиқонаву софдилона дошта бошанд.
хуб имрӯз мегуфтед ки таваҷҷӯҳи ҷавонон барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар кадом сатҳ қарор дорад? вақте ки ин марз, ин бум, хоки поки диёр, истиқлолияти давлатӣ барои ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон имкони таҳсил кардан ва дар ҷомеа мавқиву нуфузи худро пайдо карданро додааст, пас ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст ки барои пойдор нигоҳ доштани истиқлолияти давлатӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шавад ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба синни даъватӣ мерасад ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд ва имрӯз сафи ҷавононе ки дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар шомил мегарданд баъд аз хатми мактабҳои таҳсилоти миёна ва ҳамзамон баъд аз хатми мактабу донишгоҳу донишкадаҳои олӣ хеле зиёд ҳастанд ва бояд қайд намуд ки ҳар як сарбози шомилгардидаи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дорои дониши мукаммали ҳарбӣ сиёсӣ аст ва қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба як нерӯи воқеан ҳам сутуни истиқлолияти кишвар аст ва бояд қайд намуд ки барои пойдории сулҳу собот ваҳдати миллӣ барои боз ҳам рушду нумӯ намудани артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми босазои асосгузори солу ваҳдати миллии пешвои миллат беназир аст. иқтидори мудофиавии шароити будубош ва имконоти моддиву техникӣ дар қувваҳои мусаллаҳ дар кадом сатҳ қарор дорад? имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дигар на он артиши солҳои 1993-1997 қарни гузашта аст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави сиёсати пешгирифтаи сарфармудии олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш дар ин тӯли таърих ба дастовардҳои беназири ҳарбӣ сиёсӣ ноил гашт ва бояд қайд намуд ки имрӯз барои боз ҳам баланд бардоштани қудрати дифоии кишвар, барои боз ҳам баланд бардоштани иқтидори мудофиавии мамлакат қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон нақшачорабиниҳои мунтазамро таҳия менамояд ва пайваста бо ҷалби ҳайати шахсии нафҳои қушун ҳам дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон машғулиятҳои гуногуни ҳарбӣ ташкилу баргузор мегардад ва дар баробари ин бояд қайд намуд ки бо ҷалби ҳайати шахсӣ қисму воҳидҳои низомӣ сохторҳои қудратӣ пайваста машқҳои дар ҳамоҳангии машқҳои муштараки низомӣ ташкилу баргузор мегардад ва ин машқҳо иборат ҳастанд аз ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ, машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ва марҳилаи ниҳоӣ маҷмӯи машқҳои амалиёти стратегӣ ва бояд қайд намуд ки чунин муштараки амалиёти стратегӣ ҳам дар гарнизони Душанбе, ҳам дар гарнизони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳам дар гарнизони Суғд, ҳам дар гарнизони Хатлон ва умуман дар тамоми шаҳру навоии кишвар ташкилу баргузор мегардад ва дар баробари ин низомиёни кишвар, яъне дар самти қудрати дифоии қувваҳои мусаллаҳ агар ҳарф занем, дар баробари иштирок дар машқҳои муштараки дохили кишвар ҳамзамон дар заминаи ҳамкориҳои ҳарбӣ ва ҳарбӣ техникӣ миёни кишварҳои ҳамсони минтақа ва ҷаҳонӣ низомиёни кишвар дар машқҳои васеъи низомӣ дар сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ фаъолона ширкат меварзанд ва бубинед пайваста дар зимни иштирок дар чунин машқҳои васеъи низомӣ низомиёни кишвар аз худ маҳорату малакаи баланди касбиро нишон медиҳанд ва пеш аз ҳама таҷрибаомӯзӣ аз ҳамдигар мешавад ва дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон бошад пайваста машқҳои васеъи низомӣ вобаста ба мавқеи ҷуғрофию ҳудудии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкилу баргузор мегардад ва аз оне ки 93% ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистонро кӯҳистон ташкил медиҳад, пайваста машқҳои васеъи низомӣ дар манотиқи кӯҳӣ баргузор мегардад, зеро ки таҷрибаи ҷангҳои ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки ҳар як кишвар вобаста ба мавқеи ҷуғрофию ҳудудӣ ба амалиётҳои ҳарбӣ яъне ҷалб мешаванд ва имрӯз сарбози қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дигар он сарбозоне ки солҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ бо дигар он сарбозон ҳастанд ва бо баланд бардоштани малакаи касбӣ, бо баланд гардидани маҳорати ҷангӣ, омӯзиши унсурҳои гуногуни низомӣ, ҳар як сарбози шуҷои ватан барои истодагарӣ намудан бар зидди қувваи душман яъне ҳамаҷониба кӯшиш менамояд. Имрӯз беҳтарин шароитҳои хизматию маишӣ дар ҳудуди қисмҳои низомӣ ва ҳатто дар машқгоҳҳои дурдасттарини навъҳои қушун муҳайё гардиданд ва аз нуқтаи назорати гузаргоҳии қисмҳои низомӣ оғоз гардида то майдончаҳои васеъи варзишӣ, синфхонаҳои васеъи таълимӣ, хонаҳои дидорбинии волидайн ва умуман барои боз ҳам хубтару беҳтар гардидани шароитҳои хизматию маишӣ тамоми шароитҳои будубош ки муносиб ба талаботи ҳарбӣ гардонида шудааст муҳайё гардидааст ва бояд қайд намуд ки ин ҳам дастоварди беназири истиқлолият аст ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз он ки дар як заминаи хушку холӣ таъсис дода шуд, зина ба зина дар даврони солҳои соҳибистиқлолӣ ба як ниҳоди пуриқтидор
табдил ёфт ва имрӯз мо бо эътимод бо боварӣ гуфта метавонем ки сарбозони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри ҳимояи марзу бӯми ватани хеш содиқонаву софдилона хизмати модар ватанро ба ҷо меоранд ва ҳамчун як нерӯи пуриқтидори ҷомеа арзишҳои миллию давлатиро ҳифз мекунанд. Изҳори сипос ба шумо барои суҳбат. тамошобинони иззатманд, ҳамсӯҳбати мо буданд сардори маркази иттилоотӣ ва фароғатии вазояти мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник Ориф Нозимиён. барномаи мо идома дорад. дар идома моро ҳамроҳ бошед. гузарондани машқҳои тактикӣ таҷрибавии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо қувваҳои мусаллаҳи давлатҳои абарқудрат далолати эътирофи воқеии ин давлатҳо ба артиши бонизому такмилёфтаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. гузориши навбатии ҳамкорамон Шаҳзод Раҷабзода моро ба идомаи мавзӯъ мепайвандад. бо ҳам тамошо мекунем ва баъдан барномаи Субҳи Тоҷикистон идома меёбад. тайёрии ҷангӣ яке аз самтҳои асосии фаъолияти қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, зеро он дар маҷмӯъ ташаккули таълиму тарбияи ҳарбӣ, мураттабсозии ҷузъу томҳо, экипажҳои парвозӣ, қисму воҳидҳои ҳарбӣ ва мақомоти идоракунии онҳоро барои иҷро кардани вазифаҳои ҷангӣ муайян, мушаххас ва дар амал татбиқ менамояд. аз ин рӯ дар тобеияти навъи қушунҳо ва қисми воҳидҳои алоҳидаи низомии вазорати мудофиаи мамлакат муовинони самти тайёрии ҷангӣ амал менамоянд ки сатҳи омодагии ҳарбии ҷузъу томҳои артиши миллии кишварро тақвият мебахшанд. бо мақсади такмили дониш ва маҳорати ҷангӣ масъулини ҷузъу томҳо дар самти тайёрии ҷангӣ пайваста ба ҷалби онҳо машғулиятҳои соҳавӣ ва ҷамъомадҳои гуногуни ҳарбӣ ташкилу баргузор карда мешаванд. зимни ташкили чунин машғулиятҳои амалӣ унсурҳои ҷиддии ҳарбӣ ки мувофиқ ба талаботи замони муосир мебошад замм карда мешавад. раисаи тайёрии ҷангии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун масъули қувваҳои мусаллаҳ дар самти тайёрии ҷангӣ минбаъд низ барои сайқали донишу малакаи касбии афсарони соҳа машғулиятҳоро ташкилу баргузор менамояд. бо вуҷуди он ки масъулини вобастаи самти тайёрии ҷангии ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ хатмкардагони донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи мамлакат ва муассисаҳои олии ҳарбии кишварҳои бо мо ҳампаймонро ташкил намоянд ҳам лек маҳорати касбиву таҷрибаи бардоштаи онҳо зимни ташкили чунин ҷамъомадҳои таълимӣ ва баромадҳои саҳроӣ ба таври амалӣ бояд сайқал дода шаванд. имрӯз дар машғулиятҳои тайёрии ҷангӣ оид ба тирпаронӣ дар машқҳои фахробод ҷалб гардидаем. ин бо мақсади баландбардоштани малакаву маҳорати афсарону сарбозон мебошад ва мо бояд ҳамавақт омодабошии ҷангиро дар сатҳи баланд нигоҳ дорем ва тамоми афсарон ва сарбозони вазорати мудофиа бояд ба чолишҳои амниятӣ ки дар минтақа таҳдид мекунанд омода бошанд ва ҳамавақт омодабошии ҷангиашон дар сатҳи баланд қарор дошта бошад. таҳаввулоти имрӯзаи ҷаҳон мо хизматчони ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро водор месозад ки барои баланд бардоштани тайёрии ҷангӣ ва ҳимоя намудани марзу бӯми ватан мо хизматчони ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша омода бошем. интихоби масъулини ҷузъу томҳои вобастаи тайёрии ҷангӣ ба ҳар афсар муяссар намегардад, зеро шахси интихобшуда бояд фарогири дониши мукаммал бошад, мавзеъу мавқеи ҷуғрофии Тоҷикистон ва минтақаро хуб донад ва онро сари вақт тавонад ба харитаи ҷангӣ ворид созад. ҷузъиёти тамоми техникаро омӯхта онро дар сатҳи зарурӣ идора карда тавонад. сатҳи малакаи ҷангии сарбозони қисмҳои низомиро пайваста мавриди санҷиш қарор диҳад ва дар минтақаи баргузории амалиёт ҳайати шахсии худро дар мавзеъу минтақаҳои мудофиавӣ ҷобаҷо карда тавонад. дар таҳлил ва таъмини захираҳои сафарбарии қушунҳо фаъол бошад. риояи тамоми талаботҳои бехатарӣ дар даври осоишта ва ҷангиро донад. дар майдони ҷанг ҷиҳати бартарии қувваву воситаи ҷузъу томҳои ба ӯ вогузор гардида сари вақт чораандешӣ намуда аз қувваву воситаҳои душман низ воқиф бошад. ҳолати рӯҳиву равонии ҳайати шахсӣ ба ӯ вогузор гардидаро дар давраи ҷангӣ нигоҳ дошта тавонад.
من سرباز قطاری شوق‌کننده فبرویم 29 سپتامبر سال 2020 بعد ختم دانشگاه دولتی شهر بختر به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شدم و حالا باشد طول 5 ماه می‌شود که در قسم حربی 96870 به قشون‌های زودعمل قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت نموده ایستادم. خدمت در قسم حربی 96870 به قشون‌های زودعمل قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شهرک فخرآباد خیلی خوب و در سطح عالی برام مانده شده است و ما هر روزه موافق رجای روز عملهای معینی را اجرا می‌نماییم و با مشق و تمرین‌های مخصوصی حربی مشغول می‌شویم که آنها منبعد برای تامین صلح و ثبات کشور عزیزمان مساعدت می‌نمایند و ما با باوری کامل گفته می‌توانیم که برای حفظ وطن محبوبمون تیار هستیم و اگر لازم شود جان خود را دریغ نمی‌داریم. تهدید و خطرهای جهان معاصر از هر فرد بیداردل، جوانان باننگ و ناموس تقاضا می‌نماید که در سمت حمایت استقلال دولتی و مرز و بوم خود از هر وقت دیده مسئولیت بیشتر احساس کنند و دستاوردهای دوران صاحب استقلالی مملکت را چون گوهرک چشم حفظ نمایند. محض به همین خاطر برای هر یک جوان باوقار و خودشناس خدمت در صف قوه‌های مسلح مهمترین مکتب مردانگی می باشد. در این مکتب جوانمردی شهروندان سبق شجاعت و مردانگی گرفته محافظت کردن خاک پاک وطن را می آموزند. من سержант Саидов Сангали зиёда аз 1 сол 6 моҳ мешавад ки дар бригада ҳамловари десантӣ қушунҳои зудамал адои хизмати модар ватан карда истодам. ҳифзи ватан вазифаи ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва мо барои иҷрои ин вазифаҳои пурмаҳсул имрӯз аз тамоми гӯшаву канори азизамон ба омӯзиши фанҳои махсуси ҳарбӣ машғул ҳастем. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят хуб ба роҳ монда шудааст ва мо хизматчиёни ҳарбӣ барои иҷрои вазифаҳои дар боло зикр шуда савганди ҳарбӣ қабул намудем ва ба савганди худ содиқ ҳастем ва хоҳем монд. родмардон посбони кишваранд, ҳар яке ғамхори ҷони кишваранд. афсарону сарбозон ҷонфидо меҳанпараст, ҷонфидову қаҳрамони кишваранд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли масъалаҳои мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус зоҳир намуда онро аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати доимии худ қарор доданд. чунки дар ҳар давру замон ҳеҷ як давлату халқият бе қувваҳои мусаллаҳи худ вуҷуд дошта наметавонад, зеро ин қувва сулҳу субот, оромишу осоиштагии мардум ва амнияти ҳар як кишварро таъмин менамояд. воқеан ҳам артиши миллии кишвар дигар он артиши солҳои 1993-1997 қарни гузашта нест. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли 28 сол маҳз бо дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастовардҳои бузурги таърихӣ ноил гардид ки онро метавон дастоварди беназири истиқлоли давлатӣ арзёбӣ намуд. дар тӯли таърих миллати фарҳангсолору негманиши тоҷик борҳо зери ҳуҷуми душманон тохту този аҷнабиён қарор гирифтааст. аммо дар ҳама ҳолат ва дар ҳама маврид андешаи ҳама сар ба сар ҳам ба куштан додан беҳ аз он ки кишвар ба душман додан миллати моро аз нестшавӣ нигоҳ доштааст. имрӯз низ ин андешаи абадзинда дар кору пайгори хизматчиёни ҳарбӣ таҷассум ёфтааст. ватандӯстӣ сифати ҷудонопазир ва эҳсоси қалбии ҳар як хизматчии ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҳар шаҳрванди бонангу номуси Тоҷикистон гаштааст ки ин асоси пойдориву бақои давлати соҳибистиқлол ва миллати озодманиши тоҷик аст. ҳеҷ қудрате бартар аз ҳамбастагиву иттиҳод нест. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар ҳамин ҷо барномаи идонаи Субҳи Тоҷикистон ки ба ифтихори 28-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гарда буд ба поён мерасад. ба шумо рӯзгори хушу осуда таманно мекунем. то субҳи дигар тансиҳату хон обод бимонед. хайр.
کیستان کند سپر سینه پر از محبتک کیستان کند زفر در نبرد دشمنان ملتش آن که جان به کف گرفته تن به تن بر عدو ستیزد و به جان اهریمن آن که صبح و شام کشیدن از صف خواند و قصیده و ترانه وطن کیست سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم کیستان با غرور با روحی شکست ناپذیر خود دشمنی خیانت از فدایی بر دیاری بی نظیر خود آن که پاسداری نامی ملت است ره سپاری راهی بر دوام ملت است آن که صادقان خدمت وطن میکند برای او به نرخ جان و تن کیست سر سپرده وطن من و توی آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و توی کی سر سپرده وطن من و تویم آن که دوست دارد این چمن من و تویم